شما ماشینیکه آدمانیشون میته значи ягон гап хабар ҳаста машинике масъала рестр регистрация трудовое ки гуфтем бародаро я дуруст пеш видео кардем. Ассалому алейкум ба диққат гӯш кинед, хоҳиш мекунам то охира гӯш ки баъд форад лайк мун нафорад намуни видео просмотр мегире хейтиро ба пеш нигах не. Дӯстони азиз ҳами бародар овардам гуфтам ки бачаҳо ихча нишон додем бид акай муслим ҳама мешноса территорияи Люблино ну маҷбур шудем ба хотири баъзе ҳурмати шумо ки дар комментария ку кия ва чи аст ман ҳами саволоро тиёр кардем ҳамроҳ ва саволҷо метин ина бародарам акай муслимҷон салому алайкум шахсе ки нисбати ҳуҷҷатгузорӣ реестр гап хабар ҳами бародар ҳастай. хуб акай муслимҷон салому алейкум якам ҳаме ки чо телефонота ҷавоб наметӣ ва алейкум салом ида саволот набуд нигоҳ ко ида саволон истай ман худам тоқаям мақсад хати камандам оказывается ин мардам ҳамаш зиёда ай 10,000 одам дар занг мезана менависам успед намекунем. бале гуфти чи ки ҳадди ақал ҷавоб метем. бале ба қадри имкон рози саволро ҷавоб метем. бас яъне ки мардум бисёр ба телефон бира занг бизанад да WhatsApp нависан тамом да WhatsApp нависан да макс да макс ина бачо бо макс шумо макс телеграм WhatsApp. خب ده همین رقم همش هست. بله. خب دوستان من سوال میتونم اکای مسلم جون جواب اکای مسلم جون یکم سوال مسئله انولی روات قبض. خب مسئله انولی روات برادرایی که پتن دارن پتنشون انولی رو شدگیه او نمیشه اوی کده شاید میشه و ادوکات در کارای خیلی داده داره. یعنی خودت کار نمیتونی. نه ما دست نمیه وقتی انولی رو شد تمام دیگه میتونه که ابرشات سنک کنین مودا ما دست مون نمیه چیزی که انولی میشه. مسئله انولی رو فهمو. مسئله دیام برای چی مردم در رجیستر میغلطن؟ برای چی مردم در رجیستر میغلطن؟ در این момент 5-6 سببای است که مردم در رجیستر غلطیسن. یکم основноиш бародаро патент мекунанд, трудовой договор мекунанд. Ана трудовой договор ки кади уведомление гуфтани чи қати трудовой договор ҳаму ҳадмия да госуслуга добавит кадан. Худшон натонанд меран МФЦ очрат мегиранд духтарако дар 3 минут добавит кадан метиҳанд. ҳаму чиз набоша автоматически муддати як мудда мосему ҳатман анлорид мешавад. Дуюмаш масъалаи перевод карданшон вақте ки бисёр перевод ҳамун дастаташнаи мақсад ки чӣ кардагиянд дар ҳар як шаҳрванд чӣ кардагиянд ай ҳамун зиёд кашид намешава уже мақсад ки дар рестр меғалтад. сеюмаш одамое ки патент доранд дар ҳамун патент VPN истифода мебаранд VPN истифода мебаранд во время намекушанд барои як бор дуромада ҳеҷ гап надорад. баъзеҳошон мақсад ай кор меа бефаран аётшон мебара VPN вақте VPN кулшат карди тира дар дигар давлат геолокатсия нишон метиҳад. ин сабаби ана рестрда ғалтиданай ҳамеша ки охам як ду телефон бигире ята чист ҳам барои ӯ мефаҳмдагиш мефаҳмад фаҳме ду телефон бигире. сеюм вариантҳо баъзе ҳолатҳо дар ҳози трудовой договор кардесиянд трудовой договорро тибқи қонунот ҳамун фирмае ки ваё мекунанд бояд дар давлат налог биспоранд ваё намеспоранд. вақте мақсад налог ӯро пререка мекунад ки ин қадар одама трудовой договор кардагия ну налог нест аннулировать мешавад. вақте ки мақсад трудовой договор аннулировать кашид патент естественно ё айбаза мепара ё ки дар рестр меғалтад. масъалаи рестр фаҳм мегзарем дар масъалаи чӣ ба хитона нишон наметед? хитона нишон наметем ба хотире ки хитон медонем дар территорияи Российской Федерации не только дар территорияи Российской Федерации дар тамоми дунё масъалаи документация чӣ кардан мо ки алҳамдулиллоҳ чӣ наметонистагим меёрдам мекунем но баъзе мақсад гуфти бобои қавм номуҳтарамо мақсад мехоҳанд ки ягон зараршон расонад ягон бадишон расонад но алҳамдулиллоҳ ба дили пар мо ай дастмон чизе биёяд тибқи қонун мардума мақсад кӯмак мекунем нашава намекунем ба он хотир я балошка надора иҷа. хуб масъалаи чорум мегзарем масъалаи барои одамои регистратсия. бале комментариёро хондем баъзе одамо мегӯянд ки регистратсия дар кор нест. бале регистратсия барои одамое ки патент доранд ҳамода дар ҳақиқат дар кор нест. аминаҷон мекунанд. бале аминада мекунанд но ҳама мардуме ки муҷир меояд ӯ патент намекунанд. агар 70% патент кунанд 30% дига частни меоянд студентанд. мо ҳама одаморо дар назар дорем ҳаморо мо регистратсия 3 моҳа мекунем. ё ки бародарое ки шаҳрванди россиян граждани россиян видно жительство доранд اون نفرا را ما رجیستراسیون میکنیم در مسکو 3 ماه 6 ماه 1 سال. این هم مسئله همی گراجدانی گفتی بعضی میپرسه که اگه آدمی گارانتی نیست باوری نیست که رجیستراسیون کنیم ما شهروند داریم که وینداجیت این اکام بله این اکام در خدمت شما مردمی که ویدنا داره یا که RVP داره یا که چی میگن گراجدانство برادر времени رجیستراسیون پاستیانی هست در دیگه شهر времени این اکام در خدمت توری خب نرخ نو خیلی شخصا میگذره مسئله проверка вкладниш.
проверка платный ба хотире ки шояд ки мада зиёда 10,000 одам дар ҳамин 3 рӯз навистанд. аксарияташ медонанд ки рейестршон маҳкама номехоҳанд просто ака проверка ки ба ҳамин хотир мо ҳамин чиза плат накардем. Ма дар он видео гуфтам ки кадоме ки мехоҳад конкретно ҳуй кардан реестрша толка карташ заблокирда просто реестра ҳамон муроҷиат кан мо мефсанҷем. Агар айдастмон биёяд мекунем ҳамонро, агар айдастмон наёяд намешавад. Тибқи қонун мо заявление официально менависем айноми ҳамон бародарое ки мақсад дар реестр галидагиянд айноми ҳамон мо официально сайда менависем. мо да ответ метиҳам ҳамин мешиданияд ё не. Ба ҳамин хотир ҳамин чиза мо плат накардем ки ҳамин одамое ки просто интересоват мекунанд мима мешаванд. А кадоме ки конкретно мехоҳад ҳуй кардан карташа реестр бирордан ё аминаш синаш дега учет аввал мо сум намегирем барои платна барои мақсад проверка. Но ҳамин чиза мо плат накардем ӯзи ба хотири кадоме ки мехоҳад конкретно мақсад Что бекорачо гам натиҳад. бале бале ба ҳамин хотир мо плат накардем. Агар ки мо проверка мекунем ҳамин чиз агар имконияташ боша барои ҳуй кардан мо ай ҳамун чизе ки ҳуй мекунем пул мегирем барои ҳақмон ай ҳамунҷа минус мекунем ҳамин 10,000 не ки агар нахоҳам Чтобы бекорачо гам натиҳанд. бале мо проверка мекунем ҳуҷҷата агар айдастмон биёя айноми ҳамин бародарое ки мақсад дар чӣ галидагиянд реестр дар галидагиянд ҳамун одаморо ҳуй мекунем. Ай 3 рӯз то 1 ҳафта вақт мерава. Баъзе рӯз баъзе вақт мақсад 10 рӯз мешава. А так ай 3 рӯз то 5 Я суол ами ки вақте ки шуморо метиҳам барои проверка дар ҳамин муддат агар милиса бақафаш ба чӣ мешава одам? ҳеҷ мо ягон отвечат намекунем. Худаш отвечат мекунад. мо ҳам проверка мекунем мегӯем ки ака шумо ҳамин хел сабабо қати мақсад шидагия ҳаққи кори мо ҳам қасм мешава. Мо мақсад дастгирӣ мекунем шуморо. Баъди ҷа кроми ин саволо як чи дигара хотиррасон мекунем ки як 30% одамое ки депортатсиян визаошон маҳкама ҳамон муроҷиат кардан мада ки виза ҳуй мекуни депорт не яка ин кори мо неста. Виза ҳуй намекуни депортатсия видбарени намекуни. ин хел одамо мақсад мо да муроҷиат накунам. Ин кор ғайриқонуния. Тибқи қонун бояд ҳар як шаҳрванд ҷавоб бидиҳад. Бале. Хуб як савол дига ҳамин ки бачаҳое ки кадом ҳолато мешава ки бояд шумо сум шумо возврат кунем меган имрӯз мана занг ака аки нашад сума возврат мекунад чӣ ҳам дар назар дошта нафаҳмидам. Хорошо нигоҳ ки иҷа вақте мо проверка мекунем пули мо сум намегирем. Мо проверка мекунем ҳамун чиз агар айдасти мо биёя баъд мегӯем ки ака айдасти мо меоя мо кори шуморо буд мекунем. Агар айдасти мо наёя кор уже ӯ намешава. Яъне барои яке агар ихелӣ мешава документацияда ягон кас гарантӣ наметиҳад. модоме яке агар нашава сумш 100% возврат мешавад. Я момента да мақсад вақте ки мон ҳуҷҷатҳомо мепартом мегӯм акаҷон аймон аби маҳкам ё не туғри шумо маблағи майда ки мегирӣ барои санҷидан агар маҳкам боша мегӯ бародар тепер мо ҳуҷҷатота полностью партуда ман да открита барои открита партом бош ан қадар сум агар ки тунистем сум мегирем натунистем сумта ба ан я мегардонем ин суме ки барои проверка я намедигардон шуниде бале ҳамин худшон медонад ҳамин мардам ки проверка вақте дар сайти официал накарди даже агар кадомаш ақлаш мегирад дар госуслуга проверка карда уҷа сум қатӣ мекунанд бесум намекунанд. хуб мегзарем дар шашум савол трудовой договор. Трудовой договор фақат барои одамое ки патент доранд ҳамода касатсо дорад бародарое ки мераванд патент мекунанд уже муддати мақсад ҳамаи рӯзи гирифтагишон як кам тарак мегзара ҳеҷ гап надорад то як моҳ 2 моҳа ҳадмияд трудовой договор. Баъзе одамо трудовой договорро мекунанд ана уведомлениша рафта мақсад дар чишо намемонанд дар госуслуга намемонанд. ҳамин гуфтем дар оҷа якам қайд кардем сабаби основной дар реестр ғалтидан ҳамия вақте трудовой договорро карден ҳамун фирмае ки мекунен бояд ҳамун одам мақсад налогоплатёрчик боша штоби шуморо барои 3000 5000 10000 сели мақсад патентҳо насӯзад. хуб ба ҳамаи ҳамин нигаҳ накарда нашоти трудовой договор и ҳадмияи ҳар як касе ки патент дорад бояд трудовой договор дошта боша штоби мақсад ӯ официально дар ҷои кор мекунад. гуфтанием ки саломат бошӣ бачаҳо соат ина 5 та кам 1 шаб аст ман ин бародарро ба худо файроз кардам 12:55 ба вақти Москва ҷо шуд 12:55 ба вақти Москва файроз кардам яъне ки аз наздик сёмка кардам то бовари шумо биёя боз мегӯм дар телефон ғамш нате дар WhatsApp нависе ба қадри имкон худаш ҷавоб метиҳа ҳаракат мекуна я мақсад қатшум бародаро ҳастанд ягон чиза гуфтани яка муслим ҳеч гуфтани нести тамом ака мақсад дига саволош гуфтиу ки чия
ҳамаш дар ватсап бародаро бугу баъд ӯ бародарое ки дар комментар кам ҳақоратмон мекунем, мақсад шумо даъвои мусалмонӣ мекунем, мо ҳама фарзанди одамаем, алҳамдулилла мусалмонем, ҳақорат накунем. Статьёи ҳақората агар тибқи ҳадисҳои пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам бигиред худтон медонед. ба ҳамин хотир ҳақорат накунед. Кадомета мақсад услуга дар кора че наметавонистаги мо ёрдам мекунем, кадоме дар кор неста ягон гапи пасти баланд нагӯем ба хотири Аллоҳ. худованд хайр. як нақта вас аст, агар шуур аст ина бародари мо яъне ки гуфт ки ҳақорат накунем менависе эй вай ки ина ба ҳамон хотир чиста деҳқонӣ барои шумо. ин видеои ман деҳқонӣ дар ин мошин бародаро қабидам дақиқ шунда бида пеш сиёбат карасодем. аллоҳ бараката. рақамҳо дар рӯи экран дар ватсап ба қадри имкон ватсап бо гуфтим максай дар макса дар телеграмаш нависе ба қадри имкон ҷавоб метиҳад иншоалло хизмату мекунад. кадмед мехоҳад ай пеш рӯпарӯ барое ки проверка медуни камтар ин кор ями қиматтар аст биёед дар метрои Люблино қатъи суҳбат кунед, ай пеш во бихӯред, чақчақ кунед, аз уни бобоҷон салом гӯед. хуб акаҷон саломат бошед барои кор. раҳмат. алакл лайки комментара бимонед. душном куно ба пеш. хетиро ҳало. ассалому алайкум.